хурду бузурги деҳоти пушинги ноҳияи Данғара Наврӯзи байналмилалиро дар фазои сулҳу суботи Тоҷикистони соҳибистиқлол бо самимият ва навгониҳои бемисл таҷлил намуданд. барои дар сатҳи баланд доир намудани Наврӯзи ҷаҳонӣ дар варзишгоҳи деҳаи Пушинг аз ҷониби сокинон расму оини қадимаи ин ҷашни бостонӣ ва дастовардҳои соҳаҳои иҷтимоиву иқтисодӣ ба намоиш гузошта шуда, аҳли фарҳанг барои болидарӯҳии иштирокдорон суруду таронаҳоро дар васфи ватану Наврӯз ва баҳори оламафрӯз дар шакли зинда пешниҳод карданд. занону духтарон, кӯдакони хуштолии замони истиқлол ва дар маҷмӯъ тамоми сокинони деҳоти Пушинг бо як меҳру муҳаббати беандоза ва хушҳолӣ дар тантанаҳои ин ҷашни пуршукӯҳ иштирок намуда дар гӯшаҳои гуногуни базмгоҳи наврӯзӣ рақсу бозӣ ва хушҳоливу хурсандӣ карданд. Наврӯз бо ҳама суннату анъанаҳои накӯяш ҳамчун ҷашни дорои арзишҳои баланди инсонӣ, накӯкорӣ ва вусъат бахшидани тадбирҳои ободонӣ дониста шуда, он сол то сол дар ин деҳаи хушманзараи Тоҷикистон пуршукӯҳтар ва бо иштироки зиёди сокинон баргузор мешавад. шукӯҳу ҷалоли тозаи Наврӯз дар кишвари бииштиосои Тоҷикистон маҳз бо талошу заҳматҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба даст омадааст ва мардуми заҳматкаши деҳоти Пушинги ноҳияи Данғара бо дарки ин маънӣ талош намуда истодаанд, ки барои ҳифзу гиромидошти арзишҳои милливу фарҳангӣ ва таҷлили бошукӯҳи он саҳм гузоранд. дар тантанаҳои наврӯзӣ нахуст намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара аз намоишгоҳ, ки аз ҷониби аҳли заҳмати деҳоти Пушинг дар сатҳи баланд ташкил гардида буд, дидан намуданд. намунаи хоси суннату анъанаҳои наврӯзӣ, ҳунари гулдӯзӣ, таомҳои миллӣ, кандакорӣ, рассомӣ, ҳунари навозандагию овозхонӣ, дар маҷмӯъ ҳама ин маҳсули дастранҷи сокинони деҳоти Пушинг мебошад, ки пешниҳоди иштирокдорони тантанаҳои наврӯзӣ гардонида шуд. Наврӯз таҷассуми гиромидошти муқаддасот, суннату анъана ва фарҳангу тамаддуни қадимаи халқи тоҷик буда, марҳилаҳои ташаккули таърихии он ба ҳайси сармояи маънавии миллати тоҷик ва оини баргузидаи башарият, ҷашни эҳёи табиату оғози соли нав, шодиву сурури ҳамагонӣ, бузургдошти дӯстию бародарӣ ва ваҳдату пояндагӣ, суннату оинҳои мардумӣ, орзую ормонҳои умуми халқӣ ва арзишҳои дунявӣ маънидод гардид. намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Данғара дар қисмати расмии чорабинӣ таъкид намуданд, ки бо талош ва ташаббуси бевоситаи пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон 30 сентябри соли 2009 Наврӯз аз ҷониби ЮНЕСКО ба феҳристи ёдгориҳои ғайримоддии фарҳангии башарият дохил карда шуда, бо пешниҳоди ҷумҳурии Тоҷикистон ва пуштибонии як қатор кишварҳои ҷаҳон моҳи феврали соли 2010 дар иҷлосияи 64-уми Маҷмаи умумии Созмони Милали Муттаҳид Наврӯз байналмилалӣ гардид. мардуми фарҳангсолори мо ин ҷашни бостониро аз гузаштагони худ ба мерос гирифта, онро дар суннату анъанаҳо, ҳунарҳои мардумӣ ва адабиёти хаттиву шифоҳӣ бисёр васеъ ва ба таври шоиста инъикос карданд. дар варзишгоҳи деҳаи Пушинг, ки макони хеле мувофиқ барои баргузории чорабиниҳои гуногун ба ҳисоб меравад, хурду бузурги деҳоти Пушинг, ноҳияи Данғара ва дигар шаҳру ноҳияҳои кишвар ҷамъ омада барномаи рангини фарҳангиро, ки бо иштироки ҳунармандони шинохта доир шуд, тамошо карданд. ҳар як нафар бо иштироки худ дар ин тантанаҳо бори дигар эҳсос карданд, ки Тоҷикистон воқеан ҳам ватани Наврӯз аст. баргузор намудани мусобиқаҳои гуногуни варзишӣ, аз ҷумла гӯштингирӣ, яке аз суннатҳои Наврӯзи байналмилалӣ ба шумор рафта, дар он чун анъана паҳлавонон байни ҳам қувваозмоӣ намуда сазовори ҷоизаву тӯҳфаҳо мегарданд. дар робита ба ин аз ҷониби соҳибкорони деҳаи Пушинг мусобиқаи сатҳи баланди варзишӣ аз рӯи намуди гӯштингирӣ ташкил ва гузаронда шуд, ки дар он паҳлавонон аз шаҳру ноҳияҳои кишвар иштирок намуданд. барои иштирокдорони мусобиқаи гӯштингирӣ шоҳҷоиза 4 мошини сабукрав ва дигар тӯҳфаҳо муайян гардида буд, ки барои сазовор гаштан ба шоҳҷоиза паҳлавонон то қисмати бегоҳ байни ҳам қувваозмоӣ намуданд. агар бахшидани гуноҳ яке аз фазилатҳои наврӯзӣ ба ҳисоб равад, вусъат бахшидан ба корҳои ободонӣ рукни дигари ин ҷашни бостонӣ мебошад, ки сокинону соҳибкорони деҳоти Пушинг бо ҷонибдорӣ аз сиёсати пешгирифтаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон корҳои ободонию созандагиро дар деҳот идома дода, барои таъмини зиндагии шоистаи мардум шароити мусоид фароҳам оварда мешавад.
ҳоло дар деҳаи пушинги ноҳияи Данғара корҳои сохтмонӣ дар 5 иншооти таъиноти гуногун, аз ҷумла сохтмони бинои нави муассисаи таълимӣ барои 2000 нафар хонанда дар Дуб аст, сохтмони 2 бинои муассисаи томактабӣ барои 600 кӯдак, бинои қасри фарҳанг ва бинои ҷамъияти деҳоти Пушинг идома дорад ки қисмати зиёди корҳои сохтмонӣ дар онҳо ба анҷом расонида шудааст. соҳибкорони ноҳияи Данғара дар амалӣ намудани сиёсати созандаи пешвои муаззами миллат, мактаби садоқату боварӣ барои фардои дурахшон, таъмини зиндагии шоиста барои насли имрӯзу фардо ва дар самти эҳсоси баланди хештаншиносиву худогоҳӣ, ватандӯстиву раъятпарварӣ намунаи ибрат гардиданд.